салом дӯстон, ҳамлагари Манчестер Юнайтед Криштиану Роналдо боз чанд суханеро иброз намуд, ки ба гӯши мардум зуд расид. Онҳоро мешавад ҳамчун намунаи ибрат истифода бурд. Рӯзноманигорон гапҳои асосиро гирифта ба хабарҳои асосии рӯз табдил доданд. Имрӯз мо дар бораи интервюи калони Роналдо гап мезанем. Он ҷо ӯ дар мавриди муносибати худ бо писараш гуфтааст: бовар дорам, ки ба шумо писанд меояд. дӯстон, футболи дастави айни ҳол дар таноффуси зимистона аз ҳамон бозиҳои Кубоки Миллатҳои Африқо бошад дар ҷӯшу хуруш аст. Дар марҳилаи якчорфинала барои рохат гирифтан ба полуфинал Гамбия бо Камерун бориза мебарад, Буркина Фасо бошад бо Тунис. Тамошои ин бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Фрэнк Лэмпард сармураббии нави дастаи Эвертон мешавад. Чунон менамояд, ки ин кор аллакай ҳал шудааст. Сарчашмаҳои боэътимод дар ин бора менависанд, аз ҷумла Фабрицио Романо. Инсайдери маъруфтарин ишора кард, ки дастаи шаҳри Ливерпул аз таъин кардани Лэмпард ба ин вазифа соатҳои наздиктарин расман хабар хоҳад дод. Фрэнк баъд аз фаъолияти на он қадар хубаш дар дастаи Челси бекор аст. Ӯ яке аз номзадон ба вазифаи сармураббии дастаи Астон Вилла буд, вале роҳбарияти бермингемиҳо Ҷерардро интихоб карданд. Қаблан собиқ капитани Челси дар дастаи Дерби Каунти кор мекард. Фаъолияти ӯро дар ин дастаи чемпионшип метавон хуб арзёбӣ намуд. Ӯ ба гирифтани рохати Премер-лигаи Англия хеле наздик омад, вале дар плей-офф шикаст хӯрд. Кори хуби Лэмпардро ба назар гирифта, бо дар назардошти легендаи Челси будан, ӯро ба дастаи шаҳри Лондон оварданд. Дар мавсими аввалини кори худ Лэмпард мушкилиҳои зиёди кадрӣ дошт, вале лондониёро ба Лигаи Чемпионҳо баровард. Ва ҳамон мавсими дуюм барои ӯ бозингарони беҳтарин аз Олмон оварда шуданд. Натиҷаҳо баръакс бад шуд ва роҳбарият Лэмпардро аз вазифа барканор кард. Дар Эвертон Лэмпард метавонад кори хуб анҷом диҳад, чунки вазъияти Эвертон айни ҳол ба соли якуми фаъолияти Лэмпард дар Челси монанд аст. Дар чемпионати Португалия ҷавонони бомаҳорат аз кишварҳои Амрикои Лотинӣ ҳамеша зиёданд. Яке аз онҳо айни ҳол дар Порто аст. Ин хафбеки колумбиягӣ Луис Диас Маруланда мебошад. Аз Англия дастаҳои Ливерпул ва Тоттенхем барои ҷалби ин футболбоз пойга эълон карданд. Айни ҳол чунон менамояд, ки Ливерпул пешсаф аст. Гуфта мешавад, ки мерисайдиҳо нақшаи харидани ин бозингарро тобистони соли гузашта мехостанд дар амал татбиқ кунанд, вале бо сабаби фаъолии Тоттенхем дар Ливерпул ба хулосае омаданд, ки ҳарчи зудтар бояд, ки ин бозингар ба даста ояд. Омадани он нафас ба нафас ба сафи ливерпулиҳо наздиктар мешавад. Гуфта мешавад, ки Ливерпул аз Тоттенхем нархи баландтарро барои харидории Диас пешниҳод кардааст ва ҳамчунин худи бозингари колумбиро ҳам бисёртар ба тарафи клуб мекашад. арзиши ӯ 45 миллион евро арзёбӣ мешавад, 15 миллиони дигар бонусо хоҳанд буд. дар ҳафти мавсими ҷорӣ хафбеки колумбӣ дар 18 бозӣ 14 гол зада 4 ассистро ба номаш сабт кардааст. тибқи хабарҳо бозингари мазкур аллакай бо Ливерпул шартҳои трансфери худро ба ин тим маълум кардааст. гуфтушунидҳо дар сатҳи бозингар ва даста аллакай бо муваффақият ба анҷом расиданд. Порто ҳам зид нест, ки футболбози колумбиро ба дастаҳои беҳтарин фурӯшад. бо ин роҳ дастаи кишвари Португалия маблағи зиёд кор мекунад. қисми зиёди бозингарони Амрикои Лотинӣ маҳз тавассути ҳамин даста ба тимҳои бузург мегузаранд. аммо ин трансфер метавонад барои аз даст додани яке аз ду истораи Ливерпул Сало ва Мане замина гузорад. шояд тасмим гирифта бошанд, ки бо Сало шартнома набаста ба ПСЖ ё Реал фурӯшанд, ё ин ки бо Сало шартнома баста Манеро қурбон кунанд. мебинем, ки акнун кор чӣ ранг мегирад. Роналдо дар мавриди бозингарони ҷавон ва ҳамчунин мухлисон ибрози андеша кард. дар бораи мухлисон Криштиану дар намоиши умумиҷаҳонии Дубай чунин гуфт: ба гапи ман гӯш андозед, чунки ҳар он чизе, ки ман ҳозир қайд мекунам, аз қалбам меояд ва гапҳои хушку холӣ нестанд. вақте ки ман аввалин маротиба ба Манчестер Юнайтед омадам, андеша намекардам, ки чунин миқдори зиёди одамон барои дастгирии ман меоянд. чунин якумин рӯзи муаррифии ман дар Олд Траффорд буд. шумо мотиватсияи ман ҳастед. маҳз бо шарофати шумо ман сабабе дорам то бозӣ карданро идома бидиҳам. бе мухлисон футбол як чизи бемаънӣ мешавад. ҳама ин эҳсосотро ҳангоми моломол будани мухлисон бо сухан гуфтан
душвор аст, вале ман мехоҳам ба ҳар яки шумо барои омаданатон ба ин ҷо ибрози миннатдориамро баён кунам. Ташаккур ки ҳар яки шумо ба ин ҷо омада муҳаббат ва садоқати худро ба мо нишон медиҳед. Ба ҳар яки шумо мехоҳам чанд тавсия бидиҳам. тавре шумо медонед ман 4 фарзанд дорам ва дар оянда боз 2 фарзанди дигар дар оиламон ба дунё хоҳад омад. саломатӣ аз ҳама чизи муҳим аст, бояд ба он диққати ҷиддӣ дода шавад. бояд ҳам ба ҷиҳати ҷисмонӣ ва ҳам ҷиҳати равонӣ диққат дода шавад. гап сари фарҳанг ва дин намеравад, чунки ҳамаашон яканд. бояд ҳама дарк кунад ки нӯшидани об, хуб рафтан, машқ намудан хеле муҳим аст. бояд аз шахсони дуруст ибрат гирифт. ман аз чанде 37 сола мешавам, вале то ҳол дар сатҳи баланд бозӣ мекунам. бо шарофати муносибати дуруст бо баданам ман ба ин ноил гаштам. гап дар сину сол нест, гап дар муносибати хуб бо бадан ва рӯҳия аст. ба ҳамаи ин ҷавонон мехоҳам ишора кунам ки ба худ боварӣ дошта бошад. падарҳои худро гӯш кунед, омӯзед, кӯшиш кунед то ҳамарӯза ягон чизи нав ёд гиред. ҳамаи мо баробар ҳастем. насли мо ва ҷавонон бояд ба наслҳои оянда намунаи ибрат бошанд. мехоҳам ҳамчунин дар бораи технология ҳарф занам. биёед ман дар мисоли Криштиану Майдагӣ писари худам ба шумо фаҳмонам. имсол ӯ 12 сола хоҳад шуд. ӯ пайваста аз ман мепурсад ки кай соҳиби телефони мобилӣ мешавад. ман дар ҷавоб ҳамеша мегӯям ки кай вақту фурсат расад. технология бояд ба нафъи кор истифода шавад, на ин ки танҳо барои одат мавриди истифода қарор гирад. ба кӯдакон телефон бояд дар лаҳзаҳои зарурӣ дода шавад, на ба таври ҳамешагӣ, гуфт Роналдо. аслан агар ба ин гапҳо гӯш биандозем, Криштиано бо мисолҳо ва аргументҳои хуб ба ҷавонон тавсияҳои беҳтарин додааст. ин метавонад ба он аудиторияе ки дар Дубай ҷамъ шуда буд таъсири хуб расонад. гап сари он аст ки агар чунин гапҳо аз давони як нафари оддӣ барояд, ба гапаш кам одамон гӯш меандозанд. чун Роналдо кумири миллионҳост, маълум аст ки баъзе аз ҷавонон ин гапҳоро сармашқи кори худ мегардонанд. аз гапҳои Роналдо хуб ба назар мерасад ки ӯ пазмони падари худ аст ва нарасидани падар ба ӯ дар суханҳояш маълум мешавад. аммо дар бораи мухлисон ҳамлагари португалӣ каме гузаронд. мухлисон дар ҳар ҳолат мухлисанд, ҳам дар бохт ва ҳам дар ғалаба. аммо Криштиано ҳангоми бозиро бо бохт анҷом додан дарҳол гурехта меравад, дар ҳоле ки дигар бозингарон ба назди мухлисон рафта бо онҳо изҳори миннатдориашонро баён мекунанд. чунин ҳолат ҳам дар Реал дида мешуд ва акнун дар мавсими ҷорӣ дар бозиҳои Премер-лигаи Англия хуб ба назар расид. ба ҳамин том дӯстон, умедворам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хайр дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.